Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракату. Дӯстони азиз, парвардигор нигаҳбони ҳар як қадами шумо боша. Рӯзи шуморо ба хайр мегӯям. Дӯстони азиз, як хушхабаре дорам, агар имконият боша. Гуфти ҳамун блогерои худмо ки аввал лайк муне поделитсия кине, баъд гуфти ҳамун бояд ҷурайат гам мега ку чой кабута ҷӯш киневу баъд ҷӯш биёре, яъни дамш кине ба ҳазур хӯрдан сар кине. Дар ҷоно ин ҳамин қадар мошинай ин қадар бисёр неҷабо натиҷаҷно потолок будай ҷураи мо. Хулоса аз ин бародари азиз, як бародари мо дар срочна вазъиятш хела безебай. Хабари хеш гуфтем бо мега ки чӣ хабари бадай. Вазъиятш безебай аз ҳисоби молӣ. Як мошини 07 дорад. Мошини 07 нави пачка ҳай. Боз ин ҳамҷа мемонамаш полни тамошош кине. Хоҳиш кард аз мо ба хотири Аллоҳ касе агар битона имконият дошта боша, бо бародаре ҳастанд ки харид фурӯш мекунанд ку хариди фурӯш мекунанд мошинора, ҳаму бигиранд фурӯшанд. Нархш 250,000 ё ки 215,000 ё 200,000 ай. Беҳад састаяниш хуб нав метуне бародар рақамоша дар рӯи экран мемонам. Будрои қатиш ҳам суҳбат ше гап зане битуне ҳам дастгириш кине, ҳам мақсад мошин бегуна наша. Ба ҳамон хотир дӯстони азиз хоҳиш мекунам аз ҳар як адами шумо ки ҳамин видеоро хатиҳаи падидеса кине. Ҳамин бародари мо дар мушкили ғалтидай гуфти ҳамун гапҳо ласточкае ки мегирифт худаш сувориш мекард. ҳозир аз ҳисоби вазъияти молиш, аз ҳисоби хоҷагиш мошини тайпоша бигем фурӯхтаи содай ба хотире ки бояд сум дар срочна дар коша. Ба ҳамон хотир бародари ҷон намедонам ки ин видеои ман чӣ қадар качества меояд. хулоса аз ин ки шинаки хуб 011 боша. мақсад ин ҳамин хел састаяниш тенҷ калцо палцош намехеле ва дигар ранг оз мемонумаш. бутуне бародари азиз дар мора номаш бобоҷонай ҳамча мемонум видеоша бигире дастгирӣ кине ва ҳаракат кине ки мошинша бигирӣ ба дигаро фурӯш кадмед мошин фурӯши кадмед ки бахта мегирӣ. Мошин ба тамоми санъаташ гарантӣ дора ва састаяниш беҳад беҳтарина. Иншааллоҳ ҳай бигире тамошо кине ва видеоро паҳн кине. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракатуh. Água da bomba.